салом дӯстони азиз, иншалло хубен. Мо ҳам шукри худо созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки та шумо маъқул мешава. азизони дилам, навори динагинаро касе ки тамошо кардагӣ нестай, ҳатман будура тамошо куна ва лайкҳои худша бимона. азизони дилам, барое ки хали навори динагина кам рекомендатсия шид. видеои ёсамина бисёр мондагим, рекомендатсия кам шидагия. барои ҳам қадар ҳама каса медроем видеои динагинаро тамошо мекунем. духтарои хушрӯи ма иҷада дар сковородка чӣ мондагӣ буд, динакадагӣ будам қайла, ҳамо мондагӣ буд. саҳарда завтракда ма овардам, шумо навор кардам. иҷада боша ужинда шавҳар ма берун хӯрок овардан. мада чанд рӯз буд ки лагмани уйгурӣ мефорид. баъдан самбусаҳои чойхонаи баракат бениҳоят бамаззаи. духтарои хушрӯи ма иҷада шуморо бо ширкати атомира тавсия метим ки анами апаҷони ма кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маоши хуба ба даст меёред. азизони дилам, дар ширкати атомӣ шумо дар як сол 2 маротиба харид мекунед тамом. яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор, дар 2000 рубли русӣ харид мекунед тамом. балотон намесӯза, айзвания намеғалтен. шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекуна ки ягон чи харидорӣ кунед духтаро. шумо дар телефон дар кора, интернет тамом. дар хона шита дар баробари кори хонатона кардан дар компания атомӣ кор мекунед, маблағ ба даст меёред. касе ки компания атомида то ҳол регистратсия шудагӣ нестай, метавонед ки рақамҳои болои кранда бинависонед. апай беҳтарини ма шуморо регистратсия мекуна, кора мефаҳмона ва то ба по хестантона ёрдам мекуна. азизони дилам, пас биёед фурсате аз даст натен, бидуроен кор кунед ва маошҳои хуба ранги анами апай ма ба даст биёрен. орзуҳоятон ки амалӣ нашуда ба компания атомӣ амалиш кунед. духтаро касе ки кор кардан ҳам намехоҳад, ширкати атомӣ барои дарди миён, гурда, барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи чӣ дору дора. кадоме ки ҳами даруш проблема дора, ягон чӣ дора, метавонед ки заказ кунед. апаҷони ма ба ҳамаи ҷора ба шумо роӣ мекуна. иншоалло раҳмон ки шифо меёбед. ва боз касоне ки фарзанд надоранд, ҳатто барои фарзанддоршавӣ дору доранд ки аввалаш аллоҳи меҳрубонай, баъд доруҳои шифофармои атомӣ. заказ кунед духтаро, не ки ман боварӣ дорам кор дар шумо маъқул мешава. азизони дилам, медроен кор мекунед. касе ки канали ман меравад, салом расонем, беҳад хурсанд мешам. анам хали духтаро, касе ки чойхонаи бараката самбусаоша хӯрдагӣ нест, агар ки рафтен ҳатман бихӯрен. чӣ хеле ки медонем, мо фақат барои самбусаош мерафтем. анам хали азизони дилам, ҷадам хе оварда ужин кардем. ман ужинда хӯрок тайёр накарда будам, ҳаминоро хӯрдем. духтарои хушрӯи ма дина барои цирк бисёр пурсидем ки ҷодай метро университет дай духтаро. университете ҷои ҳамуҷай пеши ҳаму метро дай. ба фикрам ки ҳаму як тасирки калонай. духтарои хушрӯи ма билеташ 1500 рублай як одам. хайбо мумкин як хел вақт арзона, як хел вақт қиматай, намедонам. мо 1500 рубл даромадем як одам. ина духтаро лагмани чойхонаи бараката бинед чӣ хел болаззатай. ман фақат самбусаша мехӯрдам, лагманша хӯрдагӣ набудам. беҳад маъқулам шидак духтаро. иншоалло ки ҳатман заказ мекунам. ҷада ба ёсаминҷона як дона шашлики фарш гирифтем, барое ки ӯ намехӯра, як тарам ҳамаша хӯрда наметавона. ана мехоҳ азизони дилам исриф нашавад гуфта як донаш гирифтем. дидед чӣ хел иштиёбарак хушрӯай. ана дар баъзе чойхонаҳо ҳастай ҳами чизишда макарон медозанд, хеле мада намефора. ана ин настоящия. духтарои хушрӯи ма, кадом ширкатҳоеро ки тавсиятон метиҳам, чӣ ширкате набоша, хоҳиш мекунам нагзаронед рекламаҳоро. касе ки кор намекуна, бидурояд дар ҳамин ширкатаҳо кор куна, ранги ҳамун занҳо ойлик бигира ва зиндагиша пеш бибара, шавҳаракша ёрдам куна. пул зиёдтигӣ надорад духтаро.
духтаро хушрӯйма иҷа магазин рафтам, магазини поёни хона. Тахали нӯшки гирифтам, мурғак. Якта чипси калон гирифтам ба Ёсамина. Чӣ гирифтам? Духтароя батон гирифтам. Инҷа ба Ёсамина крешки гирифтам. баъд якта торт гирифтам. ростига ман дигар хеле торта нағз мебинам. бо хаю хали набуд. баъд торти Прага гирифтам. анам хали духтаро чекша нагирифтам. инам хали распаковка чек 990 чанд рубл, 1000 рубл шид хай. Ҷада духтаро бо шавҳар май берун омад, ай кор омад. Хали помидор, бодринг, хали чизаковар шумода навор кардам. Духтаро чӣ хеле ки гуфтам, ман дар хонаи навам оли духобка надорам, барои ин қадар нон мехарам. шумо медонед ки ман нон намехаридам ҳеҷ вақт. Мехаридам ягон вақт фақат худам нон мекардам, кулча мекардам. аҳози боша мехарем, хайкай ки духобка гирифтем ба мепазем худмон. ҷадам хеле торта майда кардам, беҳад торти бемаза. духтаро тавсия наметам нахарен, суматона ҳайф накунем. ҷада боша духтаро ибегаи ба хидмат чӣ кардам? Картошка бирён кардам. ба Ёсаминҷона қатӣ дадаш шӯрбо кардам. шумода камтарак навор кардам. Картошкара молоимак, яки дилам хеле молоимак хостак. молоимак пухтам, шумода навор кардам. ба ёра боша шӯрбои мурғӣ бульён барин. анам хеле дӯстони азизи ма, видеоро дастгирӣ кунен. кадом видеое ки нағз просмотр мегирад, ма мотиватсия мегирам, мехоҳам ки ҳар рӯз шумода навор партам. кадом видеое ки просмотр намегирад, мара намефорад дигар видео партои. барои он қадар ҳама видеоро дастгирӣ кунем. ҷанаворро ба охир мерасонам. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. азизони дилам. Açalım kını. Özmerem gül mexarim. Imuz yakı bir sentyabra. Tıxtarim asadik mira.